Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷ. Нои ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар Саховат дӯстони гиромӣ. Аз ин тараф бозори Саховат мешавад чораҳа ва ин чораҳа агар ба тарафи рост равем Сиёма мол аст, агар ҳамхел рост равем 46 микрорайон мешавад. Аз ин тараф автоцентр ва ба тарафи рост гардем бозори Корвон мешавад. Хунаи имрӯзамон дар ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст, дар чорумошунаш. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дӯстони азиз, тарафи двори бино мебошад. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинен, як детская площадка ҳаст. Ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона мебошанд. Ҳатто наҳат толори варзишӣ ҳам ҳаст. Ва аз ин тараф меравем ба раҳи калон, аз ин тараф ҳам ба раҳи калон. Дӯстони гиромӣ, дар ин тараф лифт кор мекунад, зинапоя ва хонаи имрӯзаамон. Се хонага бо масоҳати 90 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошонаи иборат мебошад. Тех паспорт дорад дӯстони азиз. Ҳозир хонаро як абзор мекунем. Дар ин тараф ҳаммом яъне ванна, якум ҳуҷраи сухоматӣ, дурун ба дурун боз кухни ҳаст, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхона ҳаст дӯстони азиз. Инҷо коридор мебошад, коридори хона калон аст дӯстони гиромӣ. Агар мабодо дар навор майда това дар ҳақиқат калон мебошад. Ва худи хона таъмири бениҳоят хуб дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо оиди нархаш маслиҳат мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем аз ванна. бо барқ ва об ягон мушкилӣ нест, ҳам вақта мебошанд дӯстони азиз. Ва хотиррасон мекунем ки ванна системаи вентилятсия дорад. Инҷо бошад якум ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз, кондитсионер ҳаст ва дар ин тараф кухния дӯстони гиромӣ. таъмири хона таъмири хуб аст. Хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад айбе ғарзи спальни гарнитур. Ва боз аҳамияти ин ки хонада отопление гузарондагӣ. инҷо бошад кухни. ва аз ин тараф дӯстони азиз раҳи калон дида мешавад. камтар болотар чораҳаи Саховатай дӯстони азиз. Ба ҳамин чораҳа агар ба тарафи рост равем Сиёма мол мешаваду, агар ба ин раҳ боло равем автоцентр ва бозори Корвон мешавад. дар ин тараф аллакай дари меҳмонхона ҳаст дӯстони азиз. Меҳмонхона дута дар дорад, якташ аз ин тараф, яктаи дигар дари асосиш. ва инҷо дӯстони гиромӣ дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. бинен чӣ қадар таъмири хона таъмири хуб аст. ин ҳуҷраам кондитсионер дорад, телевизорам ҳаст, ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. дар ин тараф ҳоҷатхона. ва инҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ, яъне сеюм ҳуҷра. ин ҳуҷра мисли дигар ҳуҷраҳо кондитсионер дорад. Кондитсионер меистад, фақат ки ҳамин спальни гарнитура мебаранд дӯстони азиз. яъне ҳар се ҳамин мебел, яъне диван, шкаф ва боз як дивани дигар, инҳа мебаранд. дигар ҳама чизҳое ки дар навор мебинен ҳамаашон меистанд. ҳама ҳуҷраҳо треза доранд дӯстони азиз, кухниам треза дорад. нархи хона бошад 663 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7474 мебошанд. WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷ муроҷиат кунед дӯстони азиз. чӣ қадр ки гуфтем, харидори аниқ бошад, нархи хона савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барори реклама дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.